ما дуюм пробный вариант эфир. Хеле вай эфира ман натонистам сохранить кардан духтаро. Так, ҳозир ягон кас пайваст шавад. ана ду кас ворид шудан эфирба. Духтарои азиз хуш омадед. Салом алейкум апаҷон. Ва алейкум салом. Так, салом аз Олмон. Хуш омадед хоҳари азиз ба эфири имрӯзаи мо. Духтарони азиз, имрӯз оиди кор дар ширкати атомӣ бо шумо суҳбат мекунам. бисёриҳо пурсиданд ки личкаи ман ба имрӯз навиштанд ки вақте ки мо атомӣ ва номнавис мешавем барои пособияи мо зарар мекунад ё не. ин ягон ҷои мисол шармдорӣ нест. ин мавзӯъ духтаро ҳама пособия мегирад. бисёриҳо пособия мегиранд дар Россия. ин пособия ягон кас аз кисаш наметиҳад. ин пособия онҳое ки давлат ба налог месупоранд ҳамоно пособия мегиранд. ин ягон нишонаи шумо мисол муҳтоҷи мисол давлат будагитон ё ки шумо нишонаи камбағал будагитон не духтаро. аз ин ҳеҷ вақт шарм накунед. ҳама пособия мегирад. ҳозир 80% ҳамин Россия пособия мегирад. ба ҳамин хотир мисол манам пособия мегирам барои фарзандом. духтарои бисёр ҳамроҳи ман ҳамкорӣ мекунанд, пособия мегиранд дар командаи ман. ва акнун дар ҳамин бора ҳозир гап заданиям. вақте ки шумо номнавис мешавед дар ширкати атомӣ духтаро, пособиятон ба зарар намекунад. барои чӣ? барои он ки ҳоли шумо ягон сум зарплата гирифтагӣ нестед. он вақте ки шумо зарплататона картатон ба мегиред, ҳамон вақт зарар мекунад. ва ҳамон вақтам агар шумо зиёда аз 1 миллион гиред, баъд шумо ва пособиятон ба зарар мекунад. ба ҳамин хотир натарсида, марҳамат ширкати атомӣ ва омада номнавис шавед. дар командаи ман якҷоя кор ва фаъолият мекунем. боз як чизи дигар ки вақте ки атомӣ ва номнавис мешавед духтаро, метавонед номи шавҳаратон кати номнавис шавед. ҳамин саволоям буд ки ман метавонам номи худам кати неу номи наздиконам кати номнавис шавам. албатта метавонед. шавҳаратон, хоҳаратон, додаратон фарқ надорад. главное чтоб шумо кабинетатона фаъол кунед, кор кунед, команда созед. ва баъдан дар бораи контракт, семейный контракт дар ширкати атомӣ чӣ гуна? семейный контракти ширкати атомӣ ҳамин хел ки додару хоҳару фарзанд кати не, фақат танҳо зану шавҳар кати контракт мешавад. яъне вақте ки шумо регистратсия мешавед, масалан шумо шаҳрванди тоҷикистон ҳастед, шавҳаратон шаҳрванди Россия, шумо ҳамин паспорти тоҷикӣ кати регистратсия мешавед. вақте ки кабинетатон уже маошатон зиёда аз 500 000 рубли русӣ шуд, шумо метавонед ба номи шавҳаратон гузаронед маошоё, шавҳаратон гиранд. худатон тоҷикистон бошед, мисол аз тоҷикистон истода кор кунед, команда созед, шавҳаратон Россиява бошанд, метавонед запросто. фақат шумо агар дар в законном браке бошед, яъне зану шавҳарӣ қонунӣ бошед, ана он вақт шавҳаратон метавонанд аз номи шумо маошатона гиранд. ана ҳамин хел семейный контракти атомӣ ана ҳамин гуна аст духтаро. боз як саволе ки бисёр духтаро мепурсанд дар бораи ҳамин ширкат. продукцияш духтаро, продукцияш ҳаром аст ё ҳалол аст? сертификати ҳалол дорад ва бисёри продукцияш аз сабаби он ки мусулмоно бисёр истифода мебаранд, истеъмол мекунанд ҳамин чизоя, спросашон мусулмоное зиёдтар аст ҳамин продуксияҳо ва ба ҳамин хотир аллакай ин чиза ҳалолашам уже бароварданд. мисол барои чашм лютеин дорад, барои чашм беҳад фоидаовар. вақте ки катаракта, глаукомаи чашм дорад,
одам, мисол даже кӯдакатонам катарактаю глаукома ва ин чиз беҳад фоидаовар аст. Мисол глаукома, катаракта ин чизое, ин касалии чашм, ин чизое операция кати табобат мекунанд бо роҳи операция. Лекин вақте ками лютеина истеъмол мекунед, приостанавливается заболевание, яъне ҷош ба меистад, авҷ намеёвад, мисол заболевание зиёд намешаваду ҳамун чиз ҷош ба остановка мекунад. ана ҳамин хел ҳамин капсулаҳое ки барои чашм беҳад фоидаовар, ман худам барои модарам харидорӣ кардам. баъдан боз як чизи фоидаовар дорад барои хряшҳои буғумҳои пой. хандроитин беҳад фоидаовар аст духтаро. вақте ки хряши пой, ҳамихел связкаи устухонҳои поя пайваст мекардаги хряш, уже ҳар як одам уже синну соли одам равад, ҳамон хряшҳо хӯрда мешавад, яъне нест мешавад, кам мешавад. анами чиза худ аз худ зиёд мекунад. вақте ки ҳамин хандроитина истеъмол мекунед, анами хел зиёд мешавад, хряш устухонҳо пайваст мешавад, баъд дарди пою ҳамин чизо ҳам нест мешавад духтаро. ҳозир боз як саволи дигар дар бораи хемохем. бисёр личкамба мепурсанд, хемохем барои чӣ фоида дорад? хемохем духтаро ин дар тамоми ҷаҳон уже бестселлер в продаже шудагӣ, тамоми ҷаҳон ба эътироф шудагӣ, уже даже ин чиза муаррифӣ карданам уже дар кор не, уже ҳама медонад. тамоми тоҷикистон ҳамина истифода мебарад. ин барои хуна тоза кардан, фишори хуна нормализовать кардан, яъне давление нормализовать кардан хемохем фоидаовар. онҳое ки касалии қанд доранд, қанди хуна қандаша нормализовать мекунад, яъне нормализует сахар в крови, барои ана ҳамина фоидаовар. Так, як кас навиштанд ки хемохем ягон фоида надорад. хайр, акнун ин фикри шумо, ваше мнение, у каждого свое мнение мегӯянд ку, барои ҳамин ман ҳечи гуфтан наметавонам. Так, духтаро берун аз замин мавзӯи ҳамирӯза савол натед, илтимос. дар бораи ҳамин ширкати атомӣ гап мезанем имрӯз. рост хемохем беҳтарина? хайр, хемохем онҳое ки истифода бурдагӣ уже медонанд, фоида кардагӣ. так, 85 нафар. духтаро лайка монед. так, салому алайкум. баъд духтарои азиз, як чизи боз асосӣ, аз ҳаматон миннатдор ҳастам, беҳад мана дастгирӣ кардед. ба ҳаматон ҷаҳони сипос духтарони азиз. ҳозир бошад лайка монед духтаро, ки вақте ки шумо лайк мемонед, канали мо пеш меравад. пешравии канали мо ин пешравии духтарони командаи мо аст. раҳмат, раҳмат. манам шумои дӯстатон медорам. сиёвуш майрамов навишта ки ҳама фоидаша дидагиянд. бале, бале, ҳама дидагиянд. баъдам шавҳарам ҳаст, ютубам. так, духтаро баъд баъзеҳо навиштанд, 3-4 нафар навиштанд ки барои сообщество мондан каналатона. агар шумо мисол канали пухтупаз дошта бошед, канали амин ширкати атомива кор кунед, каналатона албатта сообщество мемонанд духтаро. муроҷиат кунед, албатта мемонанд. ана ҳамин хел духтарои азиз. атомӣ ба пеш, албатта ба пеш. рудобаҷон, ман мехоҳам бо шумо кор кунам. марҳамат, ҳамин комментарияи ҳамин вайба эфирба ман закреплено мекунам, номерома нависед, кор мекунем. апаи рудобаҷон, ман зан ҳастам дар командаи шумо. саломат бошед хоҳари азиз. баъдан духтаро дар бораи фаъол кардани лични кабинетатон. лични кабинетатона шумо метавонед 2000 рубл ба фаъол кунед, яъне 2000 рубл ба фаъол мекунед, ин так 18000 пиви мешавад. ширкати атомива балҳоя пиви кати ҳисоб мекунам, пиви мегӯям бала. балҳояш ҳамихел 1000 кати. мисол 2000 рубл ба қариб 20000 пиви мешавад. 20000 рубл ба получается 200000 пиви.
аллакай 300 000 пиви ки шуд, шумо аллакай маош ба мебуроед. Шумо метавонед 300 000 пивия байни як моҳ бакунед, байни як ҳафта ва байни як рӯз ба ё ки як сол ба ҷамъ кунед. Ана михел канали манам монед. Марҳамат, силкатона ватсапам ба равон кунед, мемонам ба навбат, ҳаматона мемонам. Ягон барои ман душвор не ё чӣ немемонам, дастгирӣ мекунам. Албатта барои доғи рӯй креми чӣ хел дорад? Кремҳои беҳад бисёр дорад. Барои доғи рӯй сиворотка дорад ба фикрам. паспорти тоҷикатӣ мешавад регистратсия кардан, иҷозатномаи гирифтагиам дар рӯзҳои наздик бояд кушода шавад дар Тоҷикистон. Официал намоям ҳамина интизорем духтаро. Одам беҳад зиёд аз Тоҷикистон нависта истоданд. Ана ҳамин якта ҳамин вай ҳамина интизорем. Худо хоҳад кушода мешавад ба наздикӣ. Лекин доставка дорем. Тоҷикистон ма доставка ҳаст духтаро. Так Шарипов Муҳаммад да гапом ҷавоб надоден. Чӣ гуфтед? Ман надидам. Салом хоҳар аст. Ваалейкум салом. Фотима Дултаева хоҳарам. Ваалейкум салом Фотима. Баъд духтаро пособиятон ба барои чӣ зарар намекунад? Ҳамина ба фикрам то охира нагуфтам ҳамин гапама. Вақте ки шумо номнавис мешавед, то ҳамин лични кабинетатона пулош аз 500 000 ё 1 миллион нашавад, шумо ина намегиред ки вақте ки зиёда аз 1 миллион шуд, баъд шумо документ мекунед. Агар 1 миллион шавад, шумо ИП мекушоед. 500 000 шавад, как самозанятост метавонед гиред. Ин ягон зарар надорад пособиятон ба. Вақте ки маошатон 1 миллион шуд, ба фикрам ки уже пособиям дар кор не. Ҳамин хел не духтаро? ана михел духтарои азиз, ман бо шумо кор кардан мехоҳам. Марҳамат хоҳари азиз, нависед дар ҳамаи видеоҳои ман дар комментария номерои ман закреплено. Охири ҳамин эфир бам закрепит мекунам номерома. Марҳамат, нависед, кор ҳамкорӣ мекунем якҷоя. Так, ина духтаро пиёнои ман якум эфир ба нишон додагӣ будаму чӣ хеле эфирам сохранид нашуд. Так, апаҷон, касе мехоҳад кор кардан дар комментария номерои апаҷон навистагӣ нависен дар номерошон. Баъдан духтаро дар атомӣ боз як чизи дигар ки хариди ҳармоҳа нест духтарои азиз. Хариди ҳармоҳа нест. Метавонед дар 6 моҳ як маротиба харидорӣ кунед. Баъд баъзеҳо мепурсанд ки барои чӣ 6 моҳ ба як маротиба харидорӣ мекунию, ба чӣ хел ту зарплата мегирӣ? Шумо тариқи сохтани команда, тариқи одам даъват кардан, тариқи маҳсулоти атомия муаррифӣ кардан, ана ҳамин хел шумо маош ба мебуроед. ба пеш апаҷон, раҳмат. дар бораи атомӣ маълумот битен. дар бораи атомӣ маълумот ҳамин ки ширкати кореягӣ аст, маҳсулоташ беҳтарин аст, сифати маҳсулоташ дар дараҷаи олӣ аст. чӣ хеле ки гуфтам, хемохем, лютеин барои чашм, барои аз дарди пой, барои вай буғумҳои пой, хондроитин дорад, беҳад фоидаовар, витаминҳои железа дорад, оҳан, калсий дорад ки дар таркибаш магний B6 ҳаст, витамин D ҳаст дар таркиби калсий, беҳад витаминҳои нағз дорад. Спирулина дорад, бале. Спирулина ин аз гиёҳҳои баҳрӣ сохта шудагӣ. Фоидаовар, беҳад фоидаовар чизе. Салом апаҷон, чӣ хел шумо? Ваалейкум салом, раҳмат. мо блогер нестем, мо айхона намебуроем. Шумо блогер набошед, дар командаи ман номнавис шавед, кӯмак мекунем, одам ҷамъ мекунем. Зубной пасташда гап нест. Бале, зубной пасташ аз замин дёснаҳои одам мисол хун мебурояд ку дёсна, комҳои милкҳои дандон намихел шамол мекашад ку, аз ҳамон беҳад фоидаовар аст. Зубной пасташ гап нест. баъд футляр кати зубной паста, шотка барои тоза кардани дандон ваё ҳаст. Зубочисткаҳои беҳтарин дорад.
боз 6 дигар одамам ҳаянд. Марҳамат Сабрина Ҷабборова. Марҳамат нависед, ба ватсапи ман нависед хоҳарҷон. Дастгирӣ мекунем, ёрдам мекунем, корро мефаҳмонем. Аперудоба чӣ хел шумо? Худоро шукр, хубем. Так, Лола Негматова. Апаҷон, ассалому алайкум. Хуш омадед ба эфири мо. Ҳаматон хуш омадед. Духтарое ки нав пайваст шудан, ҳаматон хуш омадед. Лола Негматова. Апаҷон, агар кор карданӣ бошед шумоям марҳамат нависед личкамба. Ин касам блогер ҳастанд. Так, шодкашам Зурай. Спирулина чанд сум? Спирулина 1800 рубл хоҳари азиз. Манижа Деҳқонова. Шуморо занаки кичик ё қишиқ нафаҳмидам. Қизиқ будид, нафаҳмидам чӣ навиштам. Хай ҳамина дурусттар менавистед хоҳарҷон, ман мехондам. Дар бораи ҳамон харобкунакаш маълумот медодед. Дар бораи вазн партофтан чой дорад. Чой кати спирулиная якҷоя истеъмол мекунед. Баъд дили наҳорба, яъне пеш аз завтрак кардан истеъмол мекунед, результат медиҳад. Ассалому алайкум апаҷон, сози хуби саломатит хуб? Ва алайкум салом хоҳари азиз, худоро шукр. Сабрина Ҷабборова. Албатта баъд аз эфиратон менависам. Нависед хоҳарҷон, ман интизор мешавам. Суҳбат мекунем, мефаҳмонам, боз маълумоти зиёдтар медиҳам. Сабрина Ҷабборова аз Нижний. Мы всегда с вами сердцем и душой. Анорби Турсунова. Спасибо большое. Спасибо вам огромное за поддержку. Апаи Анорби навиштам. Так. Духтаро 184 нафар эфир ба лайка пахш кунед. Ҳамин дасти роста бинед. Ин хел дилак ҳаст. Дилака пахш мекунед, ин тамоман бепул аст духтаро. Нисо Қурбонова. Салом апаҷон, ман ба шумо ва аҳли хонаводатон аз даргоҳи Худованд умри дарози пурбаракат, танисият ва тамоми хушои дунёро орзумандам. Ҳазор раҳмат хоҳари азиз, барои шумо низ. Шарипов Муҳаммад. Апаҷон, ман занам. медонам ки занҳо фақат амин эфири мо ба ҳастанд. номи ютубам номи бачамай. ҳеҷ гап не, равон кунед, силкатона мемонам. Лекин фақат ширкати Атоми бошад ё пухтупаз, дигар ширкатое намемонам духтарои азиз. Так, ассалому алайкум, ба шумо пешравӣ хоҳонам. Ва алайкум салом, раҳмат. Апаҷон, дар Атоми чанд одам дар кура? Чӣ қадаре ки одам биёред хуб мешавад. Аслан дута одам мебиёред, линияи тарафи рост ва линияи тарафи чапатон ба. Ин хел духтаро, ширкати Атоми дута одам мебиёред, дасти ростатон ба ва дасти чапатон ба регистратсия мекунед. Баъдан ҳамин одамотон дута одам мебиёрад, ҳамин кати зиёд мешавад. Айни ҳол бошад, мо чӣ хел кор мекунем? Айни ҳол ҳозир ман худам командама реклама мекунам. Одамо худо ва шукр ҳар рӯз 10-та, 15-та, 5-та, 6-та ҳаминаш баям ман шукр мекунам. Ана миқадар мебиёяд, регистратсия карда истодаем ва аллакай 300 нафар одам шудаги ҳозир командаи ман ба 280 чанд, хай 300 нафар гӯем. Шукрона мекунам духтаро, як моҳ боз кора сар кардам, ана ҳамин қадар одам омад. Шукр мекунам ва уже степома уже 4-маша маҳкам карда истодам духтаро ва фикр мекунам ки ин результати хеле баланд аст. акнун манам аз куҷо медонам, манам рости гап намедонам. Ҳамин спонсорои ман Фариза, Моҳира, Хосият, Суврина, ҳамин духтаро спонсори мананд, аз болои ман ба регистратсия шудаги, яъне мо поёни ҳамунова ҳамамо регистратсия шудаги, ҳамуно мегӯянд ки беҳад результати нағз. ба ҳамин хотир беҳад хурсандам, худова шукр мекунам, 100 боро беҳисоб шукр мекунам. Так, апаҷон, шумо ба гап нест, да гапом ҷавоб надоден. Шарипов Муҳаммад, чӣ навиштед? Шумо гуфтед ки ба фикрам шумо канал доред, каналатона ман гуфтам силкаша личкам ба равон кунед, ватсапам ба мемонам, гуфтам хоҳарҷон. Так, ман кор мекунам дар Атоми, неким командаи дигар каскати канали морам реклама. Апаҷон, хоҳарҷон, айни ҳол дигар командаҳои реклама намекунам, барои он ки одамои худам ба реклама ниёз доранд, одамои худам ба ман ҳозир кӯмак карданам лозим. ана михел рости гап пештар реклама мегирифтам, пулаша медодан, реклама мекардам.
ҳамин ҳақиқата гӯем якум дуюм рекламаҳом беҳад результат додагӣ. Ҳозир бошад не вақте ки реклама мемонем дигар рақамҳое мемонем духтаро мана мебиён мепурсанд. Барои ҳамин намехоҳам ки пули як каса хӯрда баъд ин ноҳақӣ мешавад. Пула мегирӣ одам намебиёд баъд ман пула гирифтагӣ назди шумо ва ман худама неудобно ҳис мекунам барои пула хӯрдагӣ, лекин одам омадагӣ не шумо пула додагӣ, шумо ва одам омадагӣ не шумо худатон вам не выгодно мешавад. Барои ҳамин намекунам дигар аз дигар структураҳо намекунам реклама, намегирам. Табарова мавзуна ба фикрам мавуна навиштагӣ. Апаҷон саволи манам ҷавоб диҳем. Кани як бор дига нависед. Салом, марам кор кунам мешавад? Яки ман намедонам чӣ кор кардан дар кор. Конечно мешавад, албатта мешавад. Чӯ ва не моям аввал ба намедонистем чӣ кор кардан дар кор, чӣ хел кора сар кунем. Рости гап ҳамин ширкати Атоми ман фикр мекардам ки як ширкати беҳад кораш душвор, як нофаҳмо мегуфтам. Ана худова шукр дуюм моҳ меравад ки ман кор карда истодам, беҳад маъқул аст. Боз медонед духтаро, агар образовательный центр шаҳри шумо бошад, яъне пункт выдачи бошад, доставка тамоман бепул духтарони азиз. Доставка чӣ қадаре ки бор заказ кунед бепул аст. условияҳои беҳад хуб дорад. марҳамат ширкати Атоми ва духтарои азиз регистратсия шавед. Шумо метавонед якчанд ширкат ба кор кунед. Инҷа ин хел шарт надорад ширкати Атоми ки шумо маҳз ҳамин Атоми ва регистратсия шаведу кор метавонед ҳамин ҷо вам омада кор кунед, дигар ҷо вам кор кунед, куҷо ва коратон пеш равад ана ҳамун ҷоя сахт мегиреду ҳамун ҷо кор мекунед. Так, Меҳрангез Дултаева, салом. Мо фахр мекунем ки бо чунин зан ҳамкорӣ мекунем. Саломат бошед апаҷон. Апа Парвина пурсида истона. Парвина хонаи мова ҳозир айни ҳол. Ман Табарова мавзуна навиштам ки ман як сол пеш регистратсия шудам. Боз ҳамин баям ҳозир ина як саволи дигар шуд духтаро. Вақте ки шумо ширкати Атоми ва регистратсия мешавед, як сол агар мисол як сол пеш регистратсия шудагӣ бошеду ягон чиз харидорӣ кардагӣ набошед, шумо аллакай компания удалит мекунад. Шумо метавонед аз нав регистратсия шавед. Ман Фарзона, салом апаҷон. Ва алейкум салом хоҳари азиз. Ман вабше коркардагӣ нестам, ман блогер не, ман одам чӣ хел ҷамъ мекунам. Ман гуфта истодам ку мо шумо кӯмак мекунем. Агар шумо нияти кор кардан дошта бошед, марҳамат, мо шумо кӯмак мекунем духтаро. кӯмак акнун аз тарафи ман чи шахсан аз тарафи ман кӯмак ҳаме ки ҳамин одам ҷамъ кардан ба ман кӯмак мекунам. Айни ҳол беҳад одамои зиёд навишта истодаанд духтаро. ҳавоя бинед чӣ хел тира шудагӣ, ҳамин рӯз борони сахт мешавад, бегоҳӣ борони сахт мешавад. Ба фикрам аз пагоҳ сар карда рӯзҳои офтобӣ сар мешавад. агар рота тамошо кунед духтаро, камтар ҳамин асаботон ором шавад. Ба гуфти як хоҳарамо ки релакс ин ҳамин асаб ором кардан. пиёное тамошо кунед. набошад кор шумо кати сар мекунам. ҳатман хоҳарҷон нависед, ҳатман. Маша Орск, ассалом Машинка. Машинкахон биёед вай ба кор мекунем. хоҳарҷони азиз Атоми ва биёед ҳамроҳи ман ҳамкорӣ кунед. шумо Оренбург ба ё Орск ба зиндагӣ мекунед? Оренбург ба зиндагӣ мекардед агар хато накунам. шаҳри Орск баям образовательный центро ҳаст духтаро. доставка бепул мешавад. Оренбург ба онҳое ки дар вилояти Оренбург зиндагӣ мекунанд, ҳамаи шаҳрҳои Калонба ҳаст образовательный центр, доставкаш бепул духтарои азиз. апа шумо аз Фаберлик оила гирифтагӣ? Бале, оила гирифтагӣ мегирифтам пештар. апаҷон саволи манда илтимос ҷавоб диҳед. Дар регистратсия мешам шумо духтаро дар эфири ҳамин предпоследний ман ҳамаи саволотон ба ман ҷавоб додагӣ. илтимос саволои беҷоя натед хоҳарони азиз. ин эфир маҳз барои ҳамин кори ширкати Атоми аст. салом апа, марам кор мекунам дар Фаберлик. беҳтарин ин интихоби ҳар як кас аст духтаро. ман ягон вақт ягон ширката ганда намегӯям. касе дар куҷое нону ошаша ёфта хӯрад, қандаша занад.
ана ин кас ҳамин худашона азоб дода дар бораи Парвина навишта истодаанд. хоҳарҷон, шумо лезид накунед, ҳар кас ҳаёти худаша худаш ҳал мекунад. то шуто ки ман гап зада истодаам, Парвина ҳамдиҳаи ман, ба ҳамин хотир ман гап задам. шумо худатона зиқ накунед, аспаи корубори зиндагитон шавед. так дар Тольятти бошад? бале ҳаст дар Тольятти пункт видачи. апаҷон, манам кор кунам. Амир Зокиров, марҳамат хоҳари азиз, марҳамат, биёед. апа томида кор кунӣ, харид накунӣ мешад. хоҳарҷон, вақте ки шумо номнавис мешавед, шумо ҳатман бояд як маротиба дар 6 моҳ як маротиба кабинетатона фаъол кунед. 2000 рубл метавонед фаъол кунед. апаҷон, ман РВП дорам. РВП дошта бошед шумо. РВП кати духтаро, иннн кати РВП-тона бояд расмаша равон кунед. Иннн просто рақамоша метавонед равон кунед. Матлуба Зугурова, салом Рудобаҷон. Ва алейкум салом. Атомида детский подгузник нест. Подгузники детский надорад, Азизова навишта. Не, подгузник надорад, дигар ҳамаи чи пакето дорад. Барои ҳамин барои мисол занҳое ки пухтупазӣ бисёр мекунанд, каструлка, сковородкаи бисёр дораду, лекин ин хел подгузник надорад. так шер навиштан. салом, шумо инсони беҳтаринед. Ва алейкум салом, саломат бошед. аз ҳаматон миннат дорам, аз ҳаматон подписчикони ман. ҳаматона ҳурмат мекунам, ҳаматона қадр мекунам. Марияна, ассалому алейкум апаи Рудоба. Ва алейкум салом. ана ҳамин хел духтаро кам ба фикрам ки мисол маълумотои основное додам дар бораи ширкати Атоми духтаро. шумо да соат чанд бошад? мо соат 7 ба фикрам 7 шуд соат. соати мо Тоҷикистон кати як хел. ман ҳам Билолҷон навиштам, ман ҳам як зани хонашин. анами кор барои занҳои хонашин аст духтаро, нависед. так шумо инсони бо фарҳанг ҳастед. раҳмат хоҳарҷон. ҳаракат мекунам ки амин вақте ки эфир мекунам, вақте видео мекунам, ин медонед нисбати ҳурмати подписчико, вақте ки этика эстетикаи суханрония дошта бошӣ, ин ҳурмат нисбати подписчико духтаро. ман ҳаракат мекунам ки ҳамин тихо не кричи, я эфир делаю. ман ҳурмат мекунам ки ҳаракат мекунам ки ҳурмати подписчикома ҳеҷ вақт зери по накунам. Шарипов Муҳаммад, ман хонашин шавҳарам гражданини худам РВП дорам. беҳтарин хоҳарҷонами Шарипов Муҳаммад навиштан. шумо РВП-тон ки регистратсия мекунем, маошатон ки михел кабинетатон пур шуд, мисол маош ба баромадед, шумо метавонед номи шавҳаратон кати маошатона гиред. ҳозир стул ба мешинам духтаро ки ана. так ина петуняҳо духтарои азиз, дидед ҳамин рӯз кашол карем. инҷа аппарати семон ҳал мекардагӣ ё ки семон месохтагӣ бошад. анаминҷа семон карда истодааст. устоҳо омадагӣ, дута усто дорем, рафтан ҳозир. кай боз влогҳои шумо тамошо мекунам. беҳтарин, бисёр зани боандеша. саломат бошед. ҳаракат мекунам. баъзе вақтҳо мешавад ки намешавад андеша карда истодан. Фаррухҷон Азизов, алло ҷавоб тен. Чӣ ва ҷавоб теам? нависед як бори дигар. бепул тарзи корро нишон медиҳад. так апа Парвина, не Парвина дар хонаи мо. шумо чанд сум ойлик мегиред? насиб бошад ман ойлики гирифтагӣ ма охири моҳ ба нишон метиҳам духтаро. ойликам ҷамъ шавад. ҳозир ҳар ҳафта ман степ маҳкам карда истодам, яъне командам нақс кор карда истодааст. худам аллакай зарплатаро баромадагӣ охири моҳ ба ойликам ҷамъ шавад нишон метиҳам, маошома нишон метиҳам. насиб аз ҳамин кабинетам нишон метиҳам. михел снимат карда неву аз кабинетам ҳатман нишон метиҳам духтаро. ман
дурӯғ намегӯем, рости гап мегӯем, ки ҳар ҳафта стеб маҳкам карда истодам. 3,5 мегузарад зарплата, 3,5 рубли русӣ ҳар ҳафта. Ман метавонам дар як ҳафта 2 маротибаям маҳкам кунам. Акнун ҳамин ба ҳозир ҳаракат дорам, айни ҳол звани агентӣ дорам ва дар рӯзҳои наздик насиб бо званияи боло мегирам. ҳамсояҳом суҳбат карда истодам, бахшиш барои овози баланд. Не, аз забор ин дасти рост хонаи ҳамсоя, анаин хонаи мо. Инҷе бояд мо маҳкам мекардему, ҳамсоя хоҳиш кард, ки маҳкам накунем, ҳамихел вай истад. Забори ҳамихел вай кардагӣ. Железный просто истад, анаин хел маҳкам кардани будем. Не гуфт, ки агар отош ба афтоб намерасад, гуфта хайр, гуфта майлаш, қати ҳамсоя спор накунам. лекин зану шавҳар ду касакак зиндагӣ мекунанд, дар як ҳафта ҳамин 2 маротиба дар хона ҳастанд. атак корои вай ба кор мекунанд, начинои сменӣ нестанд дар хона. ҳамин тобистон ба пайдо мешаванд, зимистони дароз нестанд. ягон зарарашонам намерасад. ин тарафамо вай иноя мусулмоно зиндагӣ мекунад, инҷа русҳо зиндагӣ мекунад. шаҳри мо беҳад мусулмонои башкиру татаро зиёданд. ман дар тоҷикистон кор кардан метавонам. Метавонед хоҳари азиз, метавонед. лариса мамадалибекова: ассалому алайкум хоҳари азиз, шуморо ҳама вақт тамошо мекунам. Так, хушҳои зиндагиро орзумандам. ҳазор раҳмат, барои шумо низ орзумандам. ана фаррухҷон ба ҷавоб додам, фаррухҷон азизов ба ҷавоб додам, ки метавонед. Так, ипек намери апа: не хоҳарҷон, ман ҳозир нав ҳаминҷа коро сар кардам. хосият $25,000 гирифт. бале, хосият гирифтанд, маошашоно гирифтанд. хосият мисол онҳое ки дар тоҷикистон кор мекунанд, аз тарафи бо паспорти тоҷикӣ регистратсия шудагиянд, мисол мегӯянд, ки не кор нереальный, зарплата да намегирӣ. ина гирифтанд хосият зарплаташона. соҳил навиштан: атоми компанияи беҳтарин, манам регистратсия шудагӣ. апа баъди малика таваллуд шудан. бале, баъди малика падари фарзандо рафтагӣ. ҳамин хел. созгардонад. раҳмат, раҳмат. духтаро ором шавед, ман ягон кас ба хостгорӣ рафтагӣ нестам. ман худам кистам ки хостгорӣ равам, духтарои азиз. вай хандам мегирад ҳамин гапово, ки ман худам кистам, духтаро, ман хостгорӣ, фарзандам ба хостгорӣ рафтагӣ. бале, ҳамин хонаи соҷида ва ман хостгорӣ рафтагӣ. ин чиза ман ҳеҷ вақт аз ин чиз мисол ин масъала ва дурӯғ намегӯям. мисол ман фарзандам ба хостгорӣ рафтагӣ. бале, зани додарам ба хостгорӣ рафтагӣ, ҳамроҳи модарам. хонаи соҷида ё хостгорӣ рафтагӣ барои мисол фарзандама барои хонадор кардан. охир хостгорӣ барои одамои наздикат меравӣ. ҳамин хел нест? ба фикри ман ҳамин хел. яке мақола нест, сразу бозор мебаранд. ягон инсон моли хуба аз даст додан намехоҳад. ин хоҳар чӣ нависта истодан, ман нафаҳмидам, лекин хай мумкин худашон фаҳмидагӣ бошанд чӣ нависта истодан. Так, ман говҷӯшӣ меравам, ҷавоб диҳем. хоҳарҷон нависед, личкаи ман банависед, ватсапам банависед. дар охири ҳамин эфир рақамҳои ватсапама закрепит мекунам. якум комментария ва ҳатман ҳаминҷа банависед. ҳамаи саволотон ба ҷавоб медиҳам. гулҷаҳон мирзоёрова: хато фаҳмиден апаҷон. Не, гулҷаҳон, ман не гапи шумои хато нафаҳмидам. просто боз як каси дигар ба фикрам нашуд ҳамин мавзӯъ гап задан, ҳамонова ҷавоб додам. душанбе навиштан: апаҷон, аҳамият натен. аҳамият наметиҳам, хоҳари азиз, уже аҳамият наметиҳам. уже ман чизе ки гуфтанӣ будам гуфтам, уже тамом, аҳамият наметиҳам. уже органҳои дахлдор ин коркати машғул ҳастанд. ман ба ин чиз уже дар кор не. асабома ман вайронам намекунам. ман барои фарзандонам модари солим бояд бошад, барои фарзандон, на ин ки модари асабонӣ. барои ҳамин ман ҳеҷ вақт асабама вайронам намекунам.
То, что было, то прошло, гуфти гапоки. Хайрят худованд ана аз ҳамин чизо мана халос кард. Так, салом апаҷон, фарзандотон ҳамаш айни худатонми? Ҳамина фаҳмидани будам. Не хоҳарҷон, 4 то фарзандам приёмни ҳастанд. Ин чиза ман ҳеҷ вақт ба ҷо кардагӣ нестам. Фарзандоям медонанд. Так, падари фарзандоя вай ин хел ваё ҳастку ҳамин хело бурдагӣ. Барои ҳамин ман ягон майда зиқ намешавам духтаро. Ин масъала ман интихоби худама дар зиндагӣ кардагӣ ҳастам. Худо ва шукр писар дорам, духтар дорам. Духтарои ҳамин приёмни бовар кунед, ҳамин фарзанди радной аз ин зиёд намешавад. Ҳамин настинкаи ман ҳамин хел ман ба предани ки ҳамин калони духтарчаам ягон кас намегӯяд ки што ман модари ҳақиқиш нестам. даже дар мактаб ҳамин то ҳамин ҳуҷҷатоша надидан намедонистанд ки ман мисол модари муаллимаи англисӣ дорад Настя, муаллима 83 сола, занаки 83 сола то ҳол дар мактаб кор мекунад. Вай занак бисёр ленинградский блокада гузаштагӣ, бисёр чиза гузаштагӣ. Як рӯз ман ба занг зад, бовар кунед духтаро гирия, ҳамин гирия кати занг зад. Ман ҳайрон шудам, ман гуфтам чӣ мегуфта бошад ин занак, ин муаллимаи ҳама вес ҳамин шаҳри мо ҳурмат мекунад, Раиса Романовна ном дорад. Занг зада гуфт ки Михаил Рудоба Туялиевна, я вам благодарна, что бовар кун ман ҳамин фарзанди ленинградский блокада ҳастам. ин хел модара ман якумин маротиба дидам. Вақте ки Настя мама мегӯяд гуфт, ман ҳайрон мондам ки ҳамин хел с такой любовью о вас отзывается. Я была просто поражена, мегӯяд. Ҳамин хел вай ман хостам қати ту суҳбат кунам, телефонӣ бошадам. Як бор гуфтам овоз зада шунавам ки ту чӣ хел модар будаӣ. Настенька ҳамин хел туе гап мезанад ки ҳавасам омад. Гуфта ҳамин хел мегӯяд. Хай худова шукр мекунам. Инам фикр мекунам ки инам як намуди ширинии ҳаёт. Инам барои ҳаминам ман хурсанд мешавам беҳад. Мумкин барои баъзе одамо ин як мелач асту, лекин барои ман ин чиз мелач нест духтаро. Так, оилаи беҳтарин. чизе навистам, рости гап хондан натонистам, успед накардам. Барои ҳамин духтаро гуфтаниам ки фарзандои приёмнимам баъзе ҳолато мешавад ки зиқ мекунанд. Ҳаст ин чиз духтаро, ягон ҷо бекамбудӣ намешавад ҳеҷ вақт. Зиқ мешавам, мисол баъзе корошон ғам метиҳанд. Ҳаст иноям. Агар ҳозир зиндагӣ мо 100% ҳама чиз ҳамин хел ҳамвор гӯем, ин дурӯғ мешавад. Албатта баъзе ҳамин камбудиҳо ҳаст зиндагӣ ва албатта ин чиза ман ҳеҷ вақт мисол аз ин чиз шармам намекунам. Рости гапа мегӯям, ҳамин ду фарзандам дар ҳақиқат бемории ҳамин вай доранд, психические отклонения. Худо шукр, лекин ҳозир нормализоват шудагӣ, ҳамаш нағз оҳиста оҳиста хуб мешавад. Аз ташхиси духтур психиатр гузашт, Лёня Катимаша, Маша хела беҳбудӣ шудагӣ. Лёня гуфт ки инам кам-кам оҳиста оҳиста нағз мешавад. баъзе мисол ваё дошт отклонение аз ҳисоби чӣ буд, ҳамун ҳомила вақте модараш ҳомила будагиш ба менӯшидагӣ майнаи сари кӯдак ба таъсир кардагӣ, ҳамин ҳаёти зиндагии ношоиста мебурдагӣ модар майнаи фарзанд ба таъсир кардагӣ. баъд ҳамин писарчам склонность к бродяжничеству мегӯянд, ҳамин хел диагноз гӯям ё ки синдром гӯям, ҳамин хел камбудӣ дошт. аз хона мегурехт мерафт, аз мактаб мегурехт. 2 маротиба ҳамин хел шудагӣ кофтагӣ будам. ҳамаи ваёе мекофтем, парк ба ёфтагӣ будем ки ҳамин шишаҳои бутилкаҳои вая ҷамъ карда гаштааст кӯча ба кӯча. хай инам як беморӣ, инам як касалӣ, не ки худо ва шукр ҳозир калон шуда хело ақлаш даромадагӣ, бачаи хуб шудагӣ. ва фикр мекунам ки ин айби манам не, айби кӯдакам нест. Акнун хайр тақдираш ҳамин хел будааст. худо шукр ҳозир дига ҳамаш нағз духтарои азиз.
Так, салом алейкум, народ. Диля ва алейкум салом. Золушкача бобр омадан. Ина салом алейкум апай рудоба созен хубен, худоро шукр хуб. Мана маҷбур мекард ки ҳар моҳ 10,000 ягон ширкатба хариди маҷбурӣ нест духтаро. Ягон ширкатба. Апай рудоба ба фикрам шумо уқа дод бизанед, кӯдакотон метарсанд. Ҳа, духтаро дод мезанам, баъзе вақт мешавад. Барои чӣ ки ана ҳамин саҳарӣ мисоли оддӣ ин хел мегӯям ку ҷанг мекунам, кӯдакон кори хатогӣ нодуруст кунанд, ҷанг мекунам. Барои чӣ ҷанг накунам? Вақте ки ҳамин саҳарӣ уже завтрак тайёр кардагӣ, Соҷида келинам завтракҳои тайёр кард, рӯи стол ба ҳама чиза монд. Парвина Парвина баромада дод зада, телефон кити гап задан. Хаб гуфтам ман эфирба. Ана Михаил духтаро завтрака тайёр кард. Хулоса гапама то охириша нагуфтам. Соҷида завтрака тайёр кард. Бенам Настяю Маша ҷанг, занозанӣ. Барои чӣ? Барои ту пастели худада ҷамъ накардӣ, ман ҷамъ кардам, ту ҷамъ. Ана Михаил мелач битавуха мегоям ку. Баъд дод задам, ман гуфтам биёетон охир завтрак кунетон. Баъд ана Михаил мешавад ин хел ҳолато. Барои он ки ман ҳам падар, ҳам модар ҳастам. Агар ман камтар строги набошам, ягон на Ҳасан Ҳусейн мана гӯш мекунад, на Настяю Машаю Лизаю Лёня, на Малика гӯш мекунад. Ман строги ҳастам беҳад. Ҳам строги, ҳам мегӯям ку и кнут, и пряник, рӯсо а Михаил. Ой, духтарои азиз, ана Михаил гапо. Так, тарзи кора нишон медиҳед бепул. Бале, тарзи кора нишон медиҳем бепул. Барои чӣ ба пул нишон диҳем? Апаҷон бахшиш шавҳар надоред. Ман гуфтам уже ин савол ба ҷавоб додам духтаро. Ҳамин намехоҳам якта савола 78 маротиба ҷавоб диҳам. Сафия Шодизода, апаҷон саволам ба ҷавоб надодед. Так, апаи Мариям шумо ба пул мешидем, намехаридем. Духтарои азиз, ягон ҷова хариди маҷбурӣ нест. Ягон кас ҳақ надорад маҷбур кунад. Аллакай духтаро барои кор навишта истодаанд. Хайр духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфирамона ба охир расонем. Ба ҳаматон ҷаҳони сипос барои дастгириятон, барои комментарии хубатон, барои лайкҳое ки мондед. Донед ки вақте ки шумо лайк мемонед, ин пешравии канали мо аст духтарои азиз. аз ҳаматон миннатдор ҳастам. Саломат бошед, сарбаланд бошед, хонаобод бошед. То эфирҳои оянда, пагоҳ бо насиб бошад эфир мекунам духтаро. То пагоҳ ҳамин пиёнои ман ба пуррагиш мешукуфам, баъд эфир мекунам духтарои азиз. Майлаш саломат бошед, дар паноҳи худованд бошед. Хайр.